Папеш. Папеш. Тоҷикистон. Тагичистон. Тоҷикистон. Таджикистон. Папеш. Папеш. О, гузал. Салом алейкум дӯстони азиз. Мехоҳам ки дар шумо хеле ҷигори фурӯшакҳои ҳамин Туркияро нишон битим. Ира сут миср меган. Ҳамин ҷигори ҷӯшомадагӣ, ширинак, донаҳакӣ. Духтарака бинен чӣ хушуча. Инаи средний стаканчик 40 лира 14 сомонӣ хидмат мешавад. Анаиш майдачаш 30 лира. Иш 10 сомону 50 дирҳами хидмат мешавад. Где-то. Датаги газчае ки фақат гарм неста, хунук намешавад. Баъд алоҳида дар ин каструл гирифта. ин тараф дар намак, кетчуп, майонез. Инҷо бо оби лимон дора. Касе мехоҳад оби лимон добавит мекунад. Касе мехоҳад дар болош кетчупу майонез мекунад. Касе мехоҳад просто ҳамихел. Бо мепурсад сливочный масло кунум, накунум.